сӯистифодаи боварӣ ва фиреб аз ҳолатҳоест ки имрӯзҳо дар муносибатҳои ҷамъиятӣ хело авҷ гирифтааст. таҷрибаи тафтишотию судӣ ҳолатҳоеро низ сабт намудааст ки афроди бо ҳамин ҷурм судшуда давраи адои ҷазои ҷиноятиро ба итмом нарасонида боз такроран ҳаракатҳои мардумфиребиро содир намуданд. Прокуратураи назорати иҷрои қонунҳо дар муассисаҳои ислоҳӣ ва иҷрои ҷазои ҷиноятӣ дар вилояти Суғд аз ҳамин гуна далели тақаллубкории маҳкумшуда Насруллоев Убайдулло Илҳомҷонович соли таваллудаш 1989 истиқоматкунандаи шаҳри Хуҷанд хабар медиҳад. Номбурда моҳи августи соли 2017 дар содир намудани ҷинояти бисёрлаҳзаинаи қаллобии гунаҳкор дониста шуда бо ҳукми суд аз озодӣ маҳрум гардида бошад ҳам дар давраи адои ҷазо дар муассисаи сукунати 3 каср 11 сарраёсати иҷрои ҷазои ҷиноятӣ вазорати адлия бо мақсади фиреб ва ба даст овардани даромади муфт дар ҳолати рецидив боз такроран ҷинояти қаллобӣ содир намуда бо пахши эълони сатри равон дар телевизиони маҳаллӣ худро устои омодасозандаи дару тирезаи алюминӣ ва пластикӣ муаррифӣ карда ба фиреби аҳолӣ даст задааст. Як нафар сокини ноҳияи Деваштич аз тақаллубкории маҳкумшуда 6430 сомонӣ зарар дидааст ва ба иттилои тафтиши пешакӣ ин шумораи ниҳоӣ нест. ҷиҳати барқарор намудани адолати иҷтимоӣ, пешгирии содиршавии ҷиноятҳои нав ва тафтиши ҳамаҷонибаи ҳаракатҳои ба ҷомеа хавфноки Убайдулло Насруллоев, прокуратураи назорати иҷрои қонунҳо дар муассисаҳои ислоҳӣ ва иҷрои ҷазои ҷиноятӣ дар вилояти Суғд таъкид медорад, ки нафароне аз тақаллубкориҳои гумонбаршуда Убайдулло Насруллоев зарардида метавонанд ба мақомоти прокуратураи назорати иҷрои қонунҳо дар муассисаҳои ислоҳӣ ва иҷрои ҷазои ҷиноятӣ дар вилояти Суғд воқеъ дар шаҳри Хуҷанд муроҷиат ё бо рақами 40476 ва 92 888 08 занг зананд.